вазорати корҳои дохилии тоҷикистон бо нашри як вокуниш даъвои модареро ки аз шиканҷа шудани фарзандонаш аз ҷониби маъмурони милиса шикоят мекард беасос хонд. вазорат дар сомонаи расмиаш хабар дод ки Парвиз Набиев ҳангоми фурӯши маводи мухаддир боздошт ва нисбаташ парванда боз шудааст ва иддаои модари ӯ дар мавриди шиканҷа шудани писараш дар расонаҳо ягон асоси қонунӣ надорад. ин дар ҳолест ки додситонии ноҳияи фирдавсӣ аз рӯи шикояти бибиҷон Назарова санҷишро оғоз кардааст. қаблан бибиҷон Назарова, як сокини шаҳри Норак, ба радиои озодӣ аз боздошт ва шиканҷа шудани 3 писараш дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи фирдавсӣ 2 шикоят карда буд. аммо дар вокуниши вазорати корҳои дохилӣ дар бораи шиканҷа шудан ё нашудани 2 писари дигари ин модар дақиқ чизе гуфта нашудааст. Орзу Набиев, яке аз ин бародарон, мегӯяд, милисаҳо ӯро аз кӯча боздошт карда бурданд ва чанд соати аввал аслан намедонист ки чаро дастгир шудааст. намемонанд гап занед, намедонид чӣ гапай. ин мебанданд нарӯшни қатъи мезананд, меравад ба фук мезанед, дар замин болод меброянд, ҳамун сард мекашанд, дар замин мебаранд, торуд меброянд. ба ин тартиб ба иддаои ин ҷавон онҳоро дар шӯъбаи корҳои дохилӣ чанд соат лату кӯб ва маҷбур кардаанд матнеро ки барояшон дода мешавад аз ёд ва дар навор такрор кунанд. бо дар видео уҷа вай кард ки ма вай ёфтем ҳазор дуно таблетка калиоси гуфтам, агар ту биромадӣ ягон вай кардӣ ман амира нишон метам мегирам маҳкамат мекунам. орзу мегӯяд он рӯз писари 6-солааш ҳам ки бо ваъдаи тамошои сирк аз Норак ба Душанбе оварда буд, шоҳиди лату кӯби падар ва ҳарфҳои қабеҳи кормандони пулис шудааст. писарам хатим ки гуфтам ака накунед, гудак метарсад, чӣ гапа бес бифаҳмонем кем задаиса хаб ма гуфтам марш гудак натарсад хаб мекунам алам гудака бо тараб ба писарам ки як ҳамсинфон ма ҷурама шӯхӣ каресем там. ба гуфтаи бибиҷон Назарова, модари Орзу, 2 писараш пас аз 1 ва 2 рӯзи боздошту бозпурсӣ раҳо шуданд. ин модар мегӯяд пас аз раҳо шудан ҳоли писараш Орзу бад буд ва ӯро ба беморхона бурданд. дар ташхиси тиббие ки Орзу дар даст дорад навишта шудааст ки ӯ аз косахона ва майнаи сар осеб хӯрда аз ноҳияи фарқу чакка, болои бинӣ, пешона ва рухсора лат хӯрдааст. бибиҷон Назарова бо иддаои шиканҷа шудани фарзандонаш ба додситонии ноҳияи фирдавсӣ ва эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа шикоят бурд. қаблан дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи фирдавсӣ иддаои ин модар ва фарзандони ӯро дар бораи шиканҷа шудан рад карданд ва ба радиои озодӣ гуфтанд 2 бародари Парвиз Набиевҳро танҳо ҳамчун гумонбар барои бозпурсӣ оварда ва баъдан раҳо кардаанд. эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа дар пайи муроҷиати бибиҷон Назарова барои ҳимояи фарзандони ӯ дар додгоҳ ва расонидани кӯмаки ҳуқуқӣ изҳори омодагӣ кардааст.